дар доираи нахустин ҷашнвораи байналмилалии синамои Душанбе Тоҷикистон ки таҳти шиори таърихи рушди тоҷикон ҷараён дорад, дар Усурхонаи миллии Тоҷикистон бо иштироки созмондиҳандагон ва меҳмонон нишасти матбуотӣ баргузор шуд. Дар нишасти матбуотӣ гуфта шуд ки ҳадаф аз баргузории ҷашнвора намоиши беҳтарин дастовардҳои синамои ватаниву хориҷӣ, рушду таҳкими робитаҳои фарҳангӣ ва ҳамкории байналмилалӣ, такмили маҳорати филмсозони ҷавон, табодули таҷриба ва эҷоди филмҳои муштарак мебошад. Дар ҳамоиши байналмилалӣ бахшида ба 120-солагии коргардон ва созгузори маъруфи синамои тоҷик Комил Ёрматов дар мавзӯи мероси фарҳангии Комил Ёрматов ҳамчун масири ягона ва рушди синамои миллӣ, синамогарон, коргардонҳо ва коршиносони соҳа аз тамоми ҷаҳон иштирок доштанд. Таъкид гардид ки Комил Ёрматов дар давоми фаъолият кардан дар Тоҷикфилм ҳамчун шахси эҷодкор хислатҳои фавқулода, истеъдоди коргардонӣ ва маҳорати ташкилотчии худро зоҳир намуда, соли 1934 филми Муҳоҷирро рӯйнавор овард ки он аввалин филми бадеии синамои тоҷик мебошад. Ҳамчунин филмҳои Комил Ёрматов бо номҳои Алишер Навоӣ, Абу Али ибни Сино ва ғайра ба хазинаи тиллоии синамо ворид шудаанд. Ойшаи Саттор, Баҳодуристам, Ахбор.